Президенти Туркия дар вилояти Ҳатай бо имдодгарони Тоҷикистон мулоқот кард. Имрӯз 20 феврали соли 2023 президенти ҷумҳурии Туркия Раҷаб Тайип Эрдуғон дар ҷараёни диду боздидҳои худ аз минтақаҳои зилзилазадаи кишвараш ба вилояти Ҳатай омад ва ба кору фаъолияти наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз наздик ошно шуд. Зимни суҳбат бо имдодгарон сарвари Туркия ба кору фаъолияти наҷотдиҳандагони тоҷик баҳои баланд дод ва ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамаи халқи тоҷик ки дар ин рӯзҳои барои Туркия мусибатовар дар паҳлӯи онҳо қарор гирифтанд, кӯмаки башарӣ равон карданд ва наҷотдиҳандагонаш дар корҳои ҷустуҷӯву наҷоти офатзадагон ҳисса гузоштанд, самимона изҳори сипос кард. Президенти Туркия ҳамчунин изҳор дошт ки аз ҷараёни корҳои наҷоту ҷустуҷӯ ва аз фаъолияти наҷотдиҳандагони ватаниву хориҷӣ огоҳии комил дорад ва дақиқа ба дақиқа пайгирӣ мекунад. Hazır.